салом алейкум бародаро. Дар аэропорти Корея якта барои шумо Kia EV5 ёфтам. Мошини нав аст. Электромобил, мақсад электрони аст. Мошин беҳад бо дизайни хушрӯю зебо сохтагӣ. EV5, Kia EV5. Инам 2026 бомадагӣ, нав бомадагӣ. Электрони аст. Агар ки тарафдоро бошанд, одамои интереси доштагӣ, марҳамат алоқа кунед. Шумодам юфта равон кардан мумкин аст. Ин дохилаш. Хе ино ку лифт, сидению дигари ино да проблемам нестам. Мультирол. Панорама дорад. Мошин ба монанди дизайни Сарентои нав асту, лекин бозам дизайни хушрӯтару зеботар сохта шудааст. 2026 EV. Марҳамат, тарафдоро ё шахсоне ки интерес дошта бошанд, нависен. Маълумот пурра шуда ба шумо боз равон мекунем.